Assalomu alaykum barodaron, xo'aron va подписчикони азиз. Умедворам ки сиҳату саломатем. Хайна бародаро, ма анами ҷода зал снимат кардам барои волейболисто. Дар тарафи Спартак дар як ҳафта 4 бор. Ина касоне ки желаиша астай волейбол. Ам барои хоҳаро, ам барои бачаҳо. Касе ки желани астай, ина зал калонаи оли баъди ҳамин видео полисти зала шумо дар нишон метиҳам. Чизе вопрос астай, ман номерои хидмат мемонам. Дар сайти ма астай Руслан Хик, дар ютуба мепартоям Руслан Хик. Чизе вопрос астай, ман дар занг бизанед. Соф дар пеш ами ай раҳ 1 минутай. Мошин меброи сраза ами зал дар пеши раҳ. Ҳар чизе гап бошад, дар личка ман дар бинависед. Боқимонда дар паноҳи худо бош, барат як полисти зала нишон. Бошем бародаро.